ба муносибати наврӯзи байналмилалӣ тоҷикони шаҳри Санкт Петербург омодагии хуб диданд. ҳанӯз 19 март барои кӯдакон наврӯзӣ барпо карда шуд ки дар он кӯдакони намояндагони кулли халқу миллатҳои сокини шаҳри Санкт Петербург ширкат доштанд. барои дар доираи чорабиниҳо бахшида ба наврӯзи хуҷастапай дар шаҳри Санкт Петербург чорабиниҳои фарҳангӣ, консертӣ ва варзишӣ дар назар дошта шудааст. аммо воқеаи аз ҳама асосӣ, яъне тантанаҳои марказӣ дар толори фарҳангӣ мюзик холл баргузор шуданд. ин дафъа наврӯзи байналмилалӣ халқияту миллатҳои маскуни шаҳри Санкт Петербургро ба толори фарҳангӣ мюзик холл ҷамъ овард. барномаи наврӯзӣ бо дастгирии ҳукумати шаҳри Санкт Петербург ва иштироки фаъоли ташкилоту созмонҳои ҷамъиятии намояндагони кишварҳои ҳавзаи Наврӯз аз ҷумла Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Қазоқистон, Қирғизистон, Эрон, Ҳиндустон, Афғонистон ва халқияту миллатҳои Қавқоз баргузор шуд. чорабинӣ аз ду қисмат: намоиши намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои наврӯзӣ ва либосҳои миллӣ ва барномаи театри кунонидашудаи таҳти унвони саргузашти Хоҷа Насриддин ё худ 7 ривояти наврӯзӣ иборат буд. бояд гуфт ки баъд аз ҷаҳонӣ шудани наврӯзи аҷам дар манотиқи гуногуни Федератсияи Россия бо ибтикори намояндагиҳои расмии Тоҷикистон ва ҳамватанони бурунмарзӣ сол аз сол таҷлили ин ид тавсия ёфта баҳри тақвияти дӯстии халқҳо, тарғиби арзишҳои олии башардӯстона мусоидат менамояд. Сегодня мы проводим общегородской Навруз в Санкт-Петербурге. Как вы видите, наши ребята сегодня выступают здесь среди других национальностей. Наша цель организации была создана с целью поднять имидж нашей страны, и мы ищем возможность, чтобы как можно больше делать такие мероприятия. И Навруз именно тот место, где мы должны показать все, что у нас на Навруз делается, все, что мы делаем во время празднования Навруза. И сегодня вы видите от нас 4 номера на сцене. Также у нас была представлена выставка сегодня. И я думаю, люди все были довольны, все были очень рады, что у нас есть такие выставки. И наши соотечественники, наши сограждане, все с огромным удовольствием сегодня смотрели наши выставки. Надеюсь, номера тоже им очень понравятся. ин барои мо бисёр хурсандии калон аст ки мо маданияти худро, урфу одати худро ба дигар халқҳо нишон медиҳем ки халқи тоҷик на фақат дар сохтмонои Россия кор мекунад, ки халқи бузургтарин ва халқе ки таърихи калонтарин дорад. ва барои мо бисёр хурсанд аст ки имрӯз ҳамин қадар бисёр ҳамшаҳрҳои худа якҷо кардем ва имрӯз дар байни дигар халқиятҳо иди Наврӯзро пешвоз гирифтем. бори дигар ба шумо сеҳат, саломатӣ, шогун бавар муборак. раҳмат. барномаи театри кунонидашуда тавассути шӯхиҳои Хоҷа Насриддин иштирокдорони чорабиниро ба таърихи Наврӯз, ба анъанаҳои наврӯзии кишварҳои ҳавзаи он ошно кард. баромади ҷавонони тоҷик ки асосан аз донишҷӯён иборат буданд, аз ҷониби ҳозирин бо кафгӯбиҳои пурдавом истиқбол шуданд. ҳамин тариқ дар пойтахти фарҳангии Россия низ Наврӯзи аҷамро бо анъанаҳои некиён таҷлил намуданд ва бори дигар ҷашни Наврӯз собит намуд ки нерӯи ваҳдатофар пайки оламафрӯз дошта аз дӯстию рафоқат, рӯшноиву зебоӣ, накӯкориву созандагӣ мужда мерасонад. иброҳим аҳмадов, Матин Муҳиддинов ва Хуршед Саидаҳмадов аз шаҳри Санкт Петербург махсус барои барномаи ахбор.